парвозҳои мустақим аз шаҳри Душанбе, лекин боз баъзе вақт хонданашон хубтар аст. Чӣ хел кинен бифаҳмед номтон дар чорни списка ҳаст. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Умедвор ҳастам, ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Чӣ хеле ки аз номи видео диден, дар бораи маҳкам шудани рейсҳо суҳбат мекунем. Дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. Бародарое ки маро тамошо кардесен, дар шаҳри Москва ё Московский област барои шумо духтури дандон дар кор бошад, як бародари тоҷики хидмон дар хизмати шумо аст. Номерош мебарояд зангаш бизанем, стоматологи беҳтарин дар Федератсияи Русия. Парвозҳои мустақим миёни Душанбе ва Самарқанд пурра бекор карда шуданд. Чӣ хеле ки медонед, парвозҳо миёни шаҳри Душанбе ва Самарқанд дар соли 2025 моҳи май роҳандозӣ шудагӣ буд, ва мутаассифона аз байн рафтанд. Парвозҳои мустақим аз шаҳри Душанбе ба Самарқанд ва баръакс аз Самарқанд ба шаҳри Душанбе, ки моҳи май роҳандозӣ шуда буданд, акнун пурра лағв карда шуданд. Дар ин бора аз ширкати ҳавопаймоии ӯзбекистонӣ хабар дода гуфтанд, сабаби бекор шудани ҳамин парвозҳо миёни Самарқанд ва шаҳри Душанбе кам будани талабот мебошад. Яъне аз сабабе ки шаҳрвандо кам ҳамин чиза талаб кардану кам бигем бо тариқи ҳавопаймо сафар кардан, ба хулосае омаданд, ки боз парвозҳоро бекор бикунанд. Ба иттилооти манба, дар ояндаи наздик байни Душанбе ва Самарқанд парвозҳо дигар барқарор намешаванд. Ёдовар мешавем, ки парвозҳои ҳавопаймо дар масири Самарқанд, Душанбе ва Самарқанд пас аз танаффуси 6 сола дубора моҳи май кушода шуда буданд ва тақрибан 5-6 моҳ кор фаъолият кардану боз бигем аз сари нав маҳкам шуданд рейсҳо. Ин буд як информатсияи нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. Бародарони азиз, комментарияҳотонро мехонем, бо диққат гӯш кунед ва ба саволотон ҷавоб бигардонед. Касе ки мехоҳад границаи Қазоқистон сафар кунад ва биёя айсари нав документоша соз кунаву кор кунад, номерое ки мебарояд зангшон бизанен, мошинои вайфайдор бо качествоҳои хуб, бо обслуживанияи беҳтарин шуморо мегиранд, граница мебаранд, худо хоҳад соҳ саломат бо ба хонара миёрандтон. Як нафар нависонда: салому алейкум ака, мара як бор аз Шереметова гардондам, бо проверка кардам, ҳуй гуфтанд, бо рафтам гардондан, дар шуғли аҳолӣ санҷидам, коғаз доданд, ҳуй гуфтам, бо рафтам аз Самара гардондан, ҳамин депорт боша ака? Як ҷавоб тиҳед. Агар ки дар шуғли аҳолӣ шуморо гуфта бошанд, шумо запрет на въезд надоред, яъне ки надоред, лекин баъзе аз сабабҳое мешавад, баъзе ҳолатҳое мешавад, ки шумо мерем бе ягон причина аз рейс мегардонанд, иҷозат ба Федератсияи Русия барои ворид шудан наметиҳанд. Шарипов нависонда: акаи Сорумон салом, мо патент дорем, трудовой договор доштем, волид карданд, Тоҷикистон бирем, въезд маҳкам намекунанд, илтимос ҷавоб тиҳед ака. вақте ки шумо трудовой договор доштем, патент доштем, сари вақт месупориден маблағҳоро ҳар моҳара, дар ин ҳолат шумо запрет на въезд намешед. Баха нависонда: салому алейкум бародар, патенти ман 15 май кор кардем, то 15 ноябр супоридем, пулаша рафтем ба Тоҷикистон, баъди 3 моҳ метонем омада аз нав супорам, ба патент мешавад? Бахшиш бародар, агар дар назар дошта бошӣ, ки ту ҳамун патенте ки ҳаст то ҳамин моҳи ноябр супоридагӣ бо обратно биёй кор карда метавонӣ ё ин ки не, шумо предоплата карда бошед, мисол моҳи ноябр, декабр, январ, баъд метавонед ба ҳамин патент кор кунед. агар ки накарда бошед, мутаассифона намешавад, мерен аз сари нав патент мекунед. Жора нависонда: чӣ хел ту ваъда карда будӣ, патент гум мешавад, гуфта будӣ, ин гапора ту гуфтаистӣ, соли 2024 фаҳмида будем. ва фикрам ки ман ҳозир ягон гапи сахт бугум дар инҷа, баъзе нафари шумо дар фор мешавад ҳамин чиз, рӯи баъзе нам хеле худозада ва бадбахт намефорад, ки мо ҳамин хеле комментарияҳоро ҷавоб бигардонем, лекин боз баъзе вақт хонданашон хубтар аст. ман дар ягон ҷо нагуфтам, ки патент аз байн меравад. чизе ки информатсия мешавад официални, мо ҳамон чиза пешкаши шумо мегардонем. мо ҳеҷ вақт ягон чиза аз пеши хидмон видео намекунем ё ягон чиза аз пеши хидмон гап намезанем барои шумо фаҳмонда. Раҳимов нависонда: ассалому алейкум акаи Сорумон, мегӯянд ду кӯдак дороям мебарам, то 30 солагӣ ҳамин қонун рост бошад? даъваткунӣ ба хизмат то 30 солагӣ нест ва ду фарзанддоштагиҳо аз хизмат озод ҳастанд. Мунавваров нависонда:
салом, барои ҷавоб наметӣ. 20 август видварение ман тамом шудагӣ буд. Ман проверка кардам, то ҳол запрет мондагӣ. Сабаб чӣ бошад? Брадар, шули аҳоли проверка кардам, онҷо ҷавоб яъни хидурушам мегам. Як нафари дигар нависонда ягон номер ҳаст, занг занам шад. Конкрет нафаҳмад чанд сола депорт кардагиам. Не, дар ин масъала ягон касаму савед дода наметавонем. Як нафари дигар нависонда акай Сормон. Пешакӣ ба шумо бурдборӣ хоҳонам дар коротон акаҷон. Депортатсия чӣ хел кушоем? Ягон вариант дора барои кушодани депортатсия. Раҳмати калон шумода. Не, мутаассифона мо дар видеоҳамон доим мегӯем ки ин чиза ба сум кушода намешавад. Агар ки шумо ҳамира дар назар дошта бошед. Фарҳод нависонда. Салому алейкум бародар. Ман реестр даем. Тоҷикистон барам видварения мекунанд. Вақте ки шумо аз Россия баромаданӣ мешавен ва дар таможни мебинанд ки шумо дар чорни списка ҳастен, бо тариқи автоматӣ шуморо запрет карда баъд бигӯем ки мегзаронанд аз таможни. Як нафари дигар нависонда. Салому алейкум акай Сормон. Рӯйхати сиёҳро аз куҷо пайдо кунам? Як бори дигар мегуфтед. Саломат бошед. Худо хоҳад мо дар видеоҳои наздик пешкаши шумо мекунем ва ин чиза мефаҳмонем барои шумо ки чӣ хел кинен буфаҳмед номтон дар чорни списка ҳаст. Ҳомидов нависонда. Салому алейкум ака. Ман кай бирам Россия. Ман запрет дорам. Илтимос ҷавоб гӯед ака. Ҳамон вақте ки запретат муҳлаташ ба охир бирасад, баъд ту метавонӣ ки ба Федератсияи Русия сафар куниву бирай бародар. барномаи имрӯзамона ба ҳамин ҷамъбаст мекунем. Агар савол дошта бошед дар комментария бинависонед. Худованд хоста бошад дар видеои дигар ҷавоб мегардонем. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.